скотчпеч шудани як зани рус дар Федератсияи Русия ва ҳамчунин дар хабару нашриётҳо меояд, ки шавҳари ин занро скотчпеч карда дар қуттии мусор партофта рафтааст. дӯстони азиз, наворро бо диққат то охир тамошо кунед. иншоаллоҳ маълумоти пурра. номи худованди бахшандаву меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, аз ҳамаи шумо хоҳишам ин аст, ки наворҳои моро бо диққат то охир тамошо кунед ва ҳатман ба ёру дӯстони худ бирасонед ва ба хотири дигарҳо ҳам дидан, огоҳ шудан, бохабар шудан дар зери видео лайк монед, то ки дигарҳо ҳам аз ин мавзӯи мо бохабар шаванд. бар ҳамаи шумо тансиҳативу саломатӣ хоҳон ҳастам. имрӯз вақте рӯз буд, дохили саҳифаи фейсбуки худ шудам. дар он ҷо хабарҳоро вақте аз як лав назар мекардам, чашмам ба як хабаре расид, ки ростӣ дар тааҷҷуб афтодам. мегӯянд, як занеро шавҳараш дар Федератсияи Русия скотчпеч кардаасту бурда ба қуттии мусор партофтааст. вақте дар хабари мавзӯъҳои асосӣ ки дохил шудем, дар он ҷо чунин нависта буд. мегӯяд, ин мард дар набуданаш ҳамсараш ба шавҳари худ хиёнат мекунад. вақте шавҳар аз ин кор бохабар мешавад, баъдан ҳамсари худро маст мекунад, яъне ки бо забони лаҳҷавии худ гӯем пиён карда, баъдан скотчпеч мекунаду гирифта ба қуттии мусор мепартояд. вақте ки шахсиятҳое ки садои ин занро мешунаванд, аз қуттии мусор мебинанд, ки як зане печонида шудааст, чӣ гуне ки шумо дар расм мебинед. ва рости гап, вақте ин хабар дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр шуд, хеле ҷои тааҷҷубовар аст ва албатта ки бовар кунед, наворро дидан хеле мушкил аст. албатта дӯстони азиз, ин хабарро мо гирифтем аз нашриётҳо ва сомонаҳои интернетии фейсбук дар яке аз саҳифаҳое, ки албатта дар он ҷо гурӯҳҳо ҳастанд. вақте инро дидем, хостем, ки як маълумоте гирифта бар шабакаи худ гузорем. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. бар шумо саломатӣ, тансиҳатӣ хоҳон ҳастам.